раҷабали аҳмадов ба замини назди ҳавлигиаш менигарад ва аз он ҳарос дорад ки агар як бори дигар боришот зиёд шавад, хонааш зери об ва ӯ дар кӯча мемонад. бориши зиёди шаби гузашта оби дарёи Элокро зиёд кард ва маҷрои онро ба самти ҳавлии Раҷабалӣ ва ҳамсояҳои ӯ тағйир дод. бори хай пеш соло уже ҳаминҷа ҷои ёристону вай буд, ҷои оғил доштем, мисол алабхона доштем, ино буд дар инҷа. буд клет кардина сол ба сол омадан гирифтест. ҳами об боло омадаист, поён дур нарафтест. ҳами тарафи қишлоқ омадест. ҳами мавҷҳои пурхуруши дарёи Элок ду сарбандро тахриб ва замину боғҳои сокинони деҳаи Саричашма ва ҷонварсӯзи ноҳияи Файзободро хароб кард. ҳамин солҳои пеш ай сол порна арз шикоят буд ба ёрии мардум. ҳамин боло камтар дамба бардошта буданд, оба гардонданд ки ӯ ҳеҷ чивай намешавад. ягон қум дар мисол сари села намегирад. намхе бо вай кард. ай тарафи боло на зад дромад об омад, ина бо мардум ай боло ҷои бурда том поёна қавлину заминора бурдест. сокинони ин деҳот аз хоби шаб монда то субҳ ҳар лаҳзаи туғёни селро назорат мекарданд, вале барои рафъи он ҳеҷ чорае натавонистанд бикунанд. бар асари сел маҷрои дарё тағйир хӯрда то 300 метр ба самти чап тоб хӯрдааст ва ба хонаҳои зисти мардум наздик шудааст. аз солҳои 69 оварда омода буданд, дар ҳаминҷа ҳукумат дамба карда буд, ҳамин соҳилбандӣ карда буд, мустаҳкам буд. дар натиҷа ҳамн симтурое ки баста буданд ҳама пусид сели ба аз бин омад, ҳамин сангҳоро ҳама шуста буд, сангҳои калонсол буд. сел тақрибан замину боғоти 15 сокини деҳаи Саричашмаро тахриб кардааст. талафоти ҷонӣ ба мушоҳида нарасидааст. Раҷабмурод Каримов аз ҳавлияш баланд шудани оби дарёро шахсан назорат мекардааст. дина аз саат то 3:14 буд. ҳамин сел омад, ҳаминҷа ба дар ҳақиқат мо дар ҳаминҷа ҳамин навбардор будем. омада мана дамбое ки дар бари болое ки мисол соли мустаҳкамкунӣ карда будем, ҳаминоро мисол болошам шуст халос об дар омад. баъд дамбае ки поёнам ки страхов карда будем, инашам ҳамин хеле шуста мисол надаромада, некем ба ҳар ҳол дамбара шустак ҳаминҷа об хароб карда мира. масъулони ҷамоати ҷавонон мегӯянд онҳо вазъро пурра зери назорат гирифтаанд. камтарак ба сабабҳои техникӣ экскаватормон моторш кор бомадаga имрӯз пага боз сар мекунанд, дар ҳолати омода бошад сар мекунанд барои соил мустаҳкамкунӣ. аз тарафи мақомот дастгирӣ ҳаст. мо ягон мози камбудӣ надорем. оқибатиш бахайр. ин суханони масъулони ҷамоат дар ҳолест ки мардум мегӯянд аз соли гузашта ягон нафар аз намояндагони мақомотро дар деҳаашон надиданд. меоянд я меоянд аз ҷамоат меоянд, аз ҳукумат я хабар мегиранд, я менесанд, я чора нест. охи чиқе кунем дига. охирин бор кай омада буданд? охирин бор дига соли гузашт. ман як сол ду сол ман оро надидам. охи ҳамин шабина рӯз сел омадагӣ ягон кас омадагӣ нест, на ҳукумат, на ҷамоат, на ягон кас омадагӣ. кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон ҳамаи ниҳодҳои худ дар шаҳру вилоятҳо ва навоҳии кишварро ба ҳолати омодабош дароварда дар минтақаҳои таҳти хатар ва селхез дидбонгоҳҳои 24 соата ба роҳ мондааст. сокинон мегӯянд бояд чораи ҷиддитаре дида шавад. соили маҳкам кардан я кори дуруст кардан дар коре ки ҳамин раи обад туғри кардан дар курдаят бое ки дар мардум залал натан. сари рош гинагина ойсоиса ҳамин қишлоқ лағат мекунад, ин қишлоқ меравад. магарам ки ягон чора дига дида намешавад.